Ассалому алейкум. Хуш омадед ба канали Бонуи Пурҳунар. Ҳозир мо якҷо салати фунчоза тайёр мекунем. Барои тайёр кардани фунчоза ба мо дар кор аст гӯшти мурғ, пиёз, сирпиёз яъне чеснок, бодиринг, сабзӣ, болгарӣ, барои хушрӯ шуданаш ҳаранга, соевий соус, намак ва макарони фунчоза. Аввал макарони фунчозаро бо намак дар оби ҷӯшида тар мекунем. Барои фунчоза бояд гӯшти мурғ борик реза карда шуда бошад. Шумо метавонед ба корд борик реза кунед ва метавонед бо қайчии тоза ана ҳамин тарз борик реза кунед. Сабзӣ, болгарӣ, бодиринг, пиёз, сирпиёзро реза мекунем. мо метавонем сирпиёзро бо даст, бо корд метавонем реза кунем бо ана ҳамин тарз ва метавонем ба сирпиёз майдакунак майда кунем. Дегро дар болои гармӣ мемонем, камтарак равған мерезем, гӯштро меандозем, гӯштро як бор мековем, даҳанашро мепӯшем. Баъди 2-3 дақиқаи гӯштро андохтан мо як қошуқи калон соевий соус мерезем. мо фунчозаи дар об тар бударо бо қайчии тоза ҳар ҷо мебурем ва обашро мерезем. ана гӯшти мо пухт. мо нисфашро мегирем дар даруни фунчоза меандозем ва нисфи дигараш дар даруни дег меистад. деги гӯштро дар болои гармӣ мемонем ва сирпиёзро меандозем, мекобем то муддати чанд сония. баъди вай пиёзро меандозем, тақрибан 1 дақиқа бояд пиёзи мо бирён шавад. аз болои пиёз мо болгариҳоро меандозем. болгариҳорам тақрибан 1 дақиқа бояд бирён шаванд. аз ҳама охир сабзиро меандозем. тақрибан 1 дақиқа ҳамаи онро мекобем. мегирем бо фунчоза ҳамроҳ мекунем. аз болояш бодиринги резакардагиро меандозем. агар хоҳед камтарак кабутӣ ва 1 қошуқ соевий соус ҳамроҳ мекунем ва тақрибан 2 дақиқа онро мекобем. фунчозаи мо барои хӯрдан тайёр шуд. дӯстони пурҳунари ман, ба канали Бонуи Пурҳунар обуна шавед. ман барои шумо видеоҳои хуб дар бораи дузандагӣ, пазандагӣ, бофандагӣ ва дигар ҳунарҳо тайёр мекунам.